салом ба кулли мухлисони телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. ҷангҳои навро фаҳмидед? Тони Крос бо Абамеянг ва Гризман ҷанги иттилоотӣ ташкил кардааст. Тони Крос чанде пеш дар саҳифаи твиттери худ аз тарзи голро истиқболгирии Пьер-Эмерик Абамеянг аз Арсенал ва Антуан Гризман аз Барселона интиқод кард ва навишт ки рақс, элементҳои хореографӣ ин андешаи бадтарин дар футбол аст. Бадтаринаш боз ин аст ки баъзе аҳмақон ким кадом як чизеро дар ба истилоҳ гетриҳои худ нақш мекашанд. Абамеянг низ баъзан вақт гол занад, ба рӯяш як ниқоби сиёҳеро мепӯшад. Гризман ким кадом як рақсеро анҷом медиҳад, ин барои ман андаке зиёдаравӣ менамояд. Ин намунаи хубе нахоҳад буд барои ҷавонон, гуфтааст Тони Крос. баъди навиштаи Крос, бовар кунед, шабакаҳои иҷтимоӣ ба майдони ҷанг табдил ёфт. аввал худи Абамеянг дарҳол ба Крос ҷавоб гардонида гуфт ки ин Крос фарзанд дошта бошад. ман ниқобро мепӯшам, чун ба писарам ваъда додам ва мехоҳам ӯ хушбахт бошад. Тони Крос низ дар ҷавоб ба гуфтаҳои Абамеянг навишт ки ин Крос аллакай 3 кӯдак дорад. акнун ба фикри шумо Месут Озил ки ҳоли ҳозир дар ҳуҷҷат футболбози Арсенал аст, киро дастгирӣ мекунад? собиқ ҳамдастаи худро дар мунтахаби Олмон ё ҳозира ҳамдастаи худ дар Арсеналро? Не, ӯ натавонист ки Абамеянгро яксу гузошта андешаи Кросро дастгирӣ намояд. дар твиттери худ Озил навори тарзи голро истиқболгирии Абамеянгро гузошт ва навишт ки беҳтарин истиқболгирӣ. албатта ин зидди андешаи Крос аст ки ба андешаи Озил Крос дар ин баҳс ноҳақ аст. хулас Абамеянг низ ба навиштаи Озил ҷавоб дода навиштааст ки фақат ту маро мефаҳмӣ бародарам. хулас як ҷанге ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ Крос ташкилаш кард ҳоло ҳам идома дорад. ин футболбозон дигар кор надошта бошанд. равед футбол кунед. бе ҳамунам Арсеналу Реал ҳоло вазъашон аз баҳси шумо дида зиёдтар бад аст. Манчестер Юнайтед дар арафаи фурӯхтани нимҳимоятгари машҳури фаронсавӣ Пол Погба аст. Уле Гунар Сулшер, сармураббии дастаи англисӣ, 2 пой дар як мӯза аз Погба халос шуда нест. дигар сармураббӣ хостори бо Погба кор кардан нест ва бо баҳонаи он ки фаронсавӣ ба футболбози дигари даста Бруно Фернандеш якдигарро намефаҳманд, аз ӯ зуд халос шуда нест. тасаввур мекунед Погбаро барои чӣ мефурӯшанд? барои он ки дар майдон Погба ва Фернандеш якдигарро намефаҳманд. Сулшер фикр кард ки ҳамагон баҳона будани гуфтаҳои ӯро намефаҳманд. ин маълум аст ки бо хислати Погба ҳар кас дуруст гирифта наметавонад. барои ҳамин баҳона мекобанд. магар аз Погба дидан нимҳимоятгари афзалтаре ҳаст дар футболи англисӣ? Не. аз ин рӯ ба қавли меҳроби исроилиён Сулшер зиёд бояд муаллими тарбияи ҷисмонӣ бошад. наздикшавӣ ба 2 рекорди таърихӣ аз ҷониби Криштиану Роналду. бовар кунед аз рекордчикании Мессию Роналду хаста шудем дигар. хулас Роналду дар охирин бозӣ бо мунтахаби Португалия аз 100-умин ғолибияташ бо мунтахаб истиқбол гирифт. ин дар ҳолест ки мунтахаби Португалия дастаи Андораро бо ҳисоби 7-0 мағлуб намуд ки як голи ин дидорро Роналду ба самар расонид. пеш аз Роналду капитани мунтахаби Испания Серхио Рамос бо 129 ғолибият меистад. ба фикри шумо Роналду метавонад рекорди Рамосро шиканад? вақт нишон медиҳад. дастоварди дигари Роналду дар ин ҳафта ин аст ки бо як голи задааш ба дарвозаи Андора боз ҳам ба рекорди ҷаҳонӣ наздиктар мешавад. ҳоло дар ҳисоби Роналду 102 гол дар мунтахаб аст ки 7 голи дигар ба рекорди таърихии футболбози эронӣ Али Даеӣ намерасад. бо шарофати голи охирини худ Роналду ба бузургии мутлақ наздик мешавад. ба қавли Юрген Клоп наздик аст рӯзҳое ки Роналдуро беҳтарин бозингари сайёра эълон намоем. Неймар боз Барселонаро ба суд дод. ин дар ҳолест ки ба гуфтаи бразилӣ Барселона бояд ба Неймар маблағи беш аз 43 миллион евро ба сифати бонус барои тамдиди шартномааш дар соли 2016 пардохт менамуд. аммо каталониё ба ӯ маблағро надоданд ва Неймар баъди рафтанаш ба Париж каталониёро ба суд дода буд ки хулосаи таҳқиқоти судӣ низ бар зидди Неймар баромад ва Неймарро мебояд ба ин даста таи 7 миллион евро пардохт мекард. хулас ин корро ҳамон вақт яксу гузоштанд ва акнун бо гузораи 3 сол Неймар боз дастаи Барселонаро ба гирдоби кашмакашиҳои судӣ даровард. акнун ин қазия ба чӣ анҷом меёбад худо медонад, вале бовар кунед дар ҳамин вазъияти бади дастаи Барс Неймар кори хуб накард. мегӯянд ку камбағалро дар болои шутур саг мегазад.
страйкери дастаи ПСЖ Килиан Мбаппе аз тамдиди шартнома бо дастаи Парижӣ худдорӣ кард. яъне дигар Мбаппе дар ПСЖ фаъолияташро идома доданӣ нест, аммо шартномаи кунунии Мбаппе бо даста то соли 2022 қурб дорад. хулас Флорентино Перес, президенти бошгоҳи шоҳона, хостори шахсан бо президенти бошгоҳи ПСЖ Носир Ал-Хелайфӣ вохӯрдан аст ва мехоҳад мавзӯи гузариши Мбапперо ба Реал махсусан бо худи Ал-Хелайфӣ муҳокима намояд. ба иттилои расонаҳои испанӣ, Перес ва Хелайфӣ тобистон сари ин мавзӯъ суҳбат хоҳанд кард. ёдовар мешавем ки Реал барои Мбаппе аз 100 миллион евро зиёд доданӣ нест, аммо инҷо як чиз метавонад ки бо ин пули кам Мбапперо ба Реал биёрад. ин муҳаббати худи Мбаппе нисбати Реал аст ки аз хурдӣ ин дастаро дӯст медошт, вале бояд реалиҳо фаҳманд ки ҳоло қувваи пул зуртар аз муҳаббату баъзе арзишҳои дигар аст. ҳозир Истиқлол агар 200 миллион евро барои Мбаппе пардохт намояд, бовар кунед меояд. ҳангомаи дигар атрофи ситораҳои футбол дар симои Криштиану Роналду ва Неймар. инро журналисти машҳур Танкреди Палмери расонаӣ кард ки гӯё дастаи Ювентус хостори Роналдуи 35 соларо бо Неймар иваз кардан аст. чанде беш хабар баромад ки дастаи Ювентус бинобар сабаби пандемияи коронавирус ва таъсири он ба буҷаи бошгоҳ маоши португалиро пардохт кардан наметавонад ва ӯро ба фурӯш мегузоранд. имрӯз атрофи ин мавзӯъ хабарҳои нав баромад ки гӯё туриниҳо бо тамом шудани шартномаи португалӣ мехоҳанд ӯро ба Неймар иваз намоянд, чун шартномаи Неймар ва Роналду дар як вақту замон хотима меёбад. шартномаи ин бозигарон то соли 2022 қурб дорад, аммо як чиро аз ёдатон набароред ки Роналду он вақт 37 сола мешавад ва Неймар 30 сола. ман фикр намекунам ки Ал-Хелайфӣ ба чунин таваккалкорӣ даст занад. агар шӯхиомез фаҳмонем, ба қавли худамон дар мо хари пирро бо хутик иваз намекунанд. Али Абделазиз, менеҷери Ҳабиб Нурмагомедов ба баргашти Ҳабиб ишора кард. аз мишмиши расонаҳои иттилоотӣ бармеояд ки Ҳабиб ба UFC барои як рақобати дигар бармегардад. Али Абделазиз бе ягон сабаб дар твиттери худ 0/0 навишт. ин чӣ маъно дорад? ин маънои онро дорад ки ҳозир мизоҷи ӯ 29 рақобати бидуни шикаст дорад ва барои онро 30 кардан бархоҳад гашт. накунад ки дар 30-умин рақобаташ шикаст хӯрад. инро қонуни нобарорӣ мегӯянд. Александр Паветкин, боксчии машҳури рус ки чанде пеш бо сабаби ба коронавирус гирифтор шудан ба беморхона уфтод, ҳамин рӯз мураххас шуд ва промоутери ӯ Андрей Рябинский инро расонаӣ кард. гуфта мешавад ки Паветкин бояд рӯзи 21 ноябри соли ҷорӣ бо ҳамтои бритониёи худ Дилиан Уайт рақобати ҷавобӣ мекард, аммо бо сабабҳои дар боло зикршуда ин рақобат ба 30 январи соли 2021 гузаронида шуд. промоутери Паветкин ҳамчунин қайд кардааст ки ҳоло мо гуфта наметавонем ки мо то январ пурра омода шуда метавонем ё не, аммо бояд ба Паветкин дар ин мавзӯъ суҳбат намоем, гуфтааст Андрей Рябинский. муҳтарам промоутер, бе инам шумо хело мухлисонро дар интизор мондед, биёед нагӯед ки мо январ рақобат намешавад. ниҳоятан Конор Макгрегор ба UFC баргашт. ин дар ҳоле аст ки ташкилоти расмии UFC дирӯз анонси рақобати аввалини ӯро баъди баргашт расонаӣ кард. аллакай рӯзи рақобати ирландӣ низ муайян шуд. хулас рӯзи 23 январи соли 2021 дар доираи рақобатҳои UFC 257 Конор Макгрегор рақобати ҷавобӣ ё худ реванш бо ҳамтои дигараш Дастин Порье мегузаронад. гуфта мешавад ки ин рақобати асосии шаби 23 январ хоҳад буд ки ӯ бо яке аз беҳтарин размгарони UFC бархӯрд нишон медиҳад. Дастин Порьеро шумо фаромӯш накардаед. охир соли гузашта муқобили Ҳабиб шикаст хӯрда буд. соли 2014 низ Конор бо Порье дар рақобатҳои UFC 178 бо ҳам вохӯрда буданд ки Конор ӯро ба нокаут фиристода буд. хулас Конор гургро дуру майдонро холӣ дидааст. акнун ба қавли худамон гурумит мекунад. Кристиан Эриксен, футболбози дастаи Интер, дар мавриди рӯзҳои охир ба майдон набаромаданаш ҳарф зад ва изҳори нигаронӣ кард. ман тамоман чизи дигарро дар ин даста интизор будам. медонам ки дилхоҳ футболбоз мехоҳад зуд ба майдон барояд, аммо мутаассифона ҳаятро сармураббӣ интихоб мекунад. нисбати ман муносибатҳо нигаронкунанда аст. мухлисон мехоҳанд ки ман ба майдон бароям, аммо сармураббӣ нақшаҳои дигар дорад. ман бояд ба он эҳтиром гузорам, чун ман як бозингарам. ҳоло ман аз паи
тамринҳо ҳастам ва оянда мебинем ки дар равзанаи трансферӣ моро чӣ интизор аст, гуфтааст Кристиан Эриксен. гуфти бобои ман аз барф гурехта дар борон зад ин Эриксени бечора. ҳоли ҳозир расонаҳои иттилоотӣ ва чанде аз футболбозони машҳур аҳволи Гризманро дар Барселона хеле бад арзёбӣ мекунанд. аз ин бармеояд ки дар дохил чӣ гапе ҳаст. мегӯянд ки то шамол нашавад дарахт намеҷунбад. собиқ агенти Гризман Эрик Олац дар ин мавзӯъ Мессиро гунаҳгор месозад. Гризман ба дастае рафт ки онро Месси идора мекунад ва Месси ягона шахсе буд ки ба гузариши Антуан зид баромада буд ва ҳамин хел идома ёфт. Месси ба Гризман пас намедод ва ӯро истисно мекард ки ин нишонаи бадеро ба карьераи Гризман боқӣ гузошт. ба фикри ман Месси ба он хотир аз даста меравам гуфт ки бубинад то дар ин бошгоҳ чӣ нақшеро бозӣ мекунад ва акнун ӯ ҳамон Мессии қаблӣ аст. аз ин хотир Гризман бояд фикри ояндаи худро кунад. ин суханони собиқ агенти фаронсавӣ баҳсҳоеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба бор овардааст. Адил Рами, собиқ футболбози фаронсавӣ низ ба суханони агент ба қавле хуш шуда гуфтааст ки Гризман хеле хушбахт ба назар мерасид, аммо аз он рӯзе ки ба Барс рафт дигар хушбахт наменамояд. фикр мекунам омили ин Месси аст ки ӯро қабул надорад, қайд кардааст Адил Рами. дар ин ҷо ягона нафаре ки ҷониби Месси шуд Иван Ракитич буд ки гуфт Месси ва Гризман дар даста хеле бо ҳам муносибати хуб доштанд. ман ҳатто дида будам ки чӣ хеле онҳо якҷо нишаста хӯрок мехӯрданд, гуфтааст Ракитич. хулас намедонӣ кадомашро бовар кунӣ. Гризман медонист ки дар Барс ба чунин проблемаҳо рӯбарӯ мешавад. барои чӣ рафт охир? ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.